ассалому алайкум бародарҷоно, ҳама каса созен хубен? Мардуми дурай ватан, мардуми ютуб, саломатӣ хубай? Имрӯз 19 июни соли 2025 бисёр бачаҳо хоҳиш карданд ки хонаҳои душанберо навор кунем. Мақсад ба хотири шумо меҳнат кардем, навор кардем, навори хонаҳои душанберо тамошо кунем. баъдан дӯстони азиз, ами шумо низ дорои хона, замин, мошин, квартира бошен, агар ами рақамҳои ватсапа мегузорам, агар ки хоҳем ба зудӣ фурӯшда гузорем, дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда битем, рақамҳои ватсапда роӣ кунен. албатта ки дар тиктоку, дар ютубу, дар инстаграму реклама мекунем. Якчандта сайтҳо дорем, ҳаракат кард дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем. Бачаҳо лайкҳоро бизанем пабрас, ки ами канали Саудо ТВ баҳри шумо подписатсия кунен, навора то охир тамошо кунен, хушрӯ карда мефаҳмонем шумода. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем, ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷойи Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. бародари азиз, бародари азиз, хонаи якуми мо квартираи фурӯшиша ҳастай, роҳимон кардан навораш мекунем, хушрӯ тамошо кунен. ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар. духонагаҳи масоати 56 квадрата, 4 этажа, якум этажа қарор дорад. бародари азиз, рақамҳои ватсап, рақамҳои дастиро мегузорем, боз маълумоти пурраша мегирем. шикаре ки соҳиби мулк қайд кард, об свет постоянӣ ҳастай, ҳуҷҷатҳо 100%, бания дора, ҳоҷатхона дора, ҷудо ҷудо ҳай. наздикии мактаб, аптека, бозори корвон. хулас бо чиз чора савдо мешавад. одамое ки серьёзи харидорен аз номи канали мо занг занен, иншоалло арзонтон мекунам. ҳозираша нархша 450 000 қайд кардан, ки савдо дора. қисмати душ дӯстон, худотон бо рақамҳои дастӣ ватсапша мегузорам. аз номи канали мо ҳаракат кунем, ки занг бизанем. бачаҳо азиз, дуюмин хонаи мо фурӯши хона дар ваданасос. бачакое ки аз ваданасос хона хоҳиш карден, ами хонаро мақсад ёфтем, навораш мекунем. бинен 3 комната, масоати 3 сотиха дар парки айнӣ ваданасос, шаҳри Душанбе. ҳавлии фурӯшӣ рӯбарӯи парк будааст. 150-200 метр дарунтар аз лаби роҳи калон. дӯстон, 3 сотиха, заминаш 3 сотих, 3 дар хона дора, кухнӣ дора. условиҳо дӯстони азиз барои зиндагӣ кардан ҳастай. техпаспорт дора. харидори аниқ занг зана, боз арзон мешавад. нархи хонара 438 000 сум меган, савдои соз карда мешавад. худотон боз маълумоти бештарша аз соҳиби мулк мегирем. бародари азиз, чӣ меҳнатҳое мекунем, ҳамаш ба хотири шумо. вазифаи мо савдогар бо харидор шинос шудан дар канали мо. хонаи фурӯшӣ сеюм. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ масоати 2 сотиха будааст. 3 ҳуҷрага дар Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутаи Душанбеда қарор дорад. чӣ тавре ки мебинен, ремонтҳои хушрӯ, беҳтарин ремонт кардагӣ, маслиҳати соз дора. ҳозирашта нархша 450 000 гуфтиянд. ҳавли кафел, дарвозаи фасон, ҷойи обод, ҷойи беҳтарин, шароитҳои зиндагӣ муҳайё шудагӣ, хонаҳо абой, қисмати ҳоҷатхона, қисмати банияш ҳамин ҳолат термикс дора. оби гарму хунук, маълумоти пурраша оиди хона. дӯстон, рақамҳои 33 83 да метавонен худтон занг занед. ина қисмати дарвоза аз пишти хона, ҳавли кафел, ремонтҳои беҳтарин. бародарҷонои азиз, ҳамин хонаҳотона видеонавор карда партоен, ё ки рафта худмон навораш кунем.
бари харидорӣ пешкаш мекунем. Ҳамин дарвозаҳоро эълон мекунем. Бо диққат тамошо кунед. зурай. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восе бо дастафкаи бесплатни дӯстон дар ноҳияи Восе. Нархи навои дарвозаҳо аз 3,500 сомон то 10-15,000 сомонӣ дӯстон. Якчанд маркаи дарвозаҳо дӯстон. Занг бизанен, заказ кунен. Пад заказ ҳам тайёр мекунанд. Лабои маркаи дарвозаи тайёрам доранд дӯстон. Акаи металлошон ай чандай? Материалошон ай 09 1,5 сар мешавад. 09 1,5 дӯстон. Тамошо кунен маркаи дарвозаҳоро. Фақат заказ кунен. Лабои ҷо дӯстон дастафка мекунанд. Дастафкашон бепуламу тераторияҳое ки дурдастаи дӯстон у тарафо хай ҳаққи хизматрасонӣ мегирад. Тераторияҳое ки мақсад наздикай дастафкашон бесплатни. Марҳамат дӯстон, дарвозаҳои босифат, дарвозаҳои акаи зиёратшоҳ. Марҳамат дӯстон, заказ кунен, падзаказ ва лабои маркаи дарвозаҳоро дӯстон дорам. Аз номи канали ютуби Савдо ТВ занг занед. Худо хоҳад шуморо ба скидка кортонам ба охир мерасонам. Фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восе. Лабои маркаи дарвозаҳо ҳастон азиз. Марҳамат. занг мезанем, рақамош мемонам барои муроҷиат кардан занг занем. дӯстони азиз, хонаи чоруми мо. ҳамаи хонаҳо ай душанбе мондагием. Бинен ва диққат тамошо кунен. Ду комната масоати 3 сотиха ҳавлиш дар назди коллеҷи тиббӣ ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. 3 сотих замин, 2 дархона, кухни дора. Дар дарунаш кухни доштааст, ҳоҷатхона ҳам дорад, ҳаммом дора. хуб, масоати ҳавлиш 3 сотиха, обсвет, баъзе дарахтҳои мевадиҳанда дорад. дӯстони гиромӣ, ҳавли ҳамин ҳолат, нарх 395,000 сум. ин тараф стяжка кардагӣ, барои агарот ҷой мондагӣ. барои маълумоти бештар метавонед аз номи канали мо дӯстон занг бизанен. навурда лайкора по-братски монен. дар таги комментария нависен аз куҷо навор кунем, аз кадом территория то чанд сомона хона навор кунем. Комментораш дад мекунем бародар азиз. панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон. 170,000 сомон хона, масоати 1 сотиха, дуҳуҷрага дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак дар Пахтакор қарор дорад. Бародари гиромӣ, Душанбеда хулос 170,000 сомонӣ. болои хона монолит рехтагӣ мешава. хонаи деэтажа куни ремонта нав кардагиян. обсвет ҳаста, ҳуҷҷатҳо садай. ошхона дора, баня дора, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам, дарбача дора. дӯстони гиромӣ, 1 сотиха заминаш 170,000. боз савдо дора. маълумоти пураша бигирен. дӯстон, ҳамин қанавор мекунем, ҳамин қа меҳнат мекунем баҳри шумо. дига айда зиёд ё камша фикр мекунем наметавонем. ҳамин қа истеъдод мон, ҳамин қа алҳамдулиллоҳ. шашумин квартираи фурӯшӣ. бачакое ки квартираи духонага хоҳиш кардем бо нархи дастрас, биненда гӯя тамошо кунед, маъқултон мешава ё не. Дукомната квартира 3 этаж, 45 квадратный метр. 45 квадрат, ами 50 квадрат мешид. хай духонагаи соз мешида. ҳамиш Шамшигур, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. фурӯшӣ нав тайёр шидагиай бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ремонтҳои хона хушроак. хона бошад дар Гипрозем, ноҳияи Сино, пушти заправкаи тоҷирон аст ку дӯстони гиромӣ, ҳамуҷа қарор дорад. 410 ташмега ячи нимчи бо нашод нархш мегзара. бародари азиз, худотон мепурсен. рақамҳои чил ахиршай мегӯем ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. хулас боз маълумоти бештарша бигирен. ҳозираша 410,000 сомонӣ ай. ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ нигоҳ куненда. як ҳуҷрага ҳай. хуб, масоати 31 квадрата, дуюм ошёна,
ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. Хона бо масоҳати 31 метра, бинои тайёр дар дуюму шиёна. Бино техпаспорт дорад, воқеъ дар 65-ум микрорайони ноҳияи Фирдавсӣ, Душанбеда қарор дорад. Дӯстони гиромӣ, 410,000 марҳамат. Ҳамин марҳамат гуфтам дӯстон, значит хона срочно фурӯшиае. Маълумоти бештарша ватсапшон 9995 метавонед худотон занг зада боз маълумоти иловагиша бигиред. Дӯстони гиромӣ, 410та ами ба ҳамин нарх меарзе ё не? Бародари азиз, ами комментария дар фикротон расонда монед, ку як бинем ку ами нарх меарза. Ҳаштумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. Квартира духонага 49 квадрата, бародари азиз, якум этажа, Соколни нест, якум этажа, ноҳияи Сино, Душанбе. Духонаи 49 квадрат. хона дар Гипрозем дар Гарадок будааст, пеши заправкаи Тоҷиронда қарор дорад. Якум этажа, нарх 430та. 430та, 50 квадрат хариб. маълумоти праша метавонед бигирем, бародари азиз. Ам хеле ремонто, қолин дора, абой дора, парда дора, лисли фасон дора. нафаре ки мехарад зиндагиро сар мекунад. Аз Саудо ТВ фақат эълон кардан, реклама кардан дӯстон, аз шумо равон кардан. вазифаи мо фақат эълонгузорӣ, пешниҳоди харидор кардани хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон. Дӯстони гиромӣ, наҳамин квартираи фурӯшӣ. хай ҳастанд нафарое ки системаи мошино қайд саркор доранд, нафарое ки мисол запчаст мефурӯшанд, ҳастанд нафарое ки махсус боз мисли мо хонаҳоро мақсад эълон мекунанд, фурӯшта мегузоранд. оиди хона дӯстон, квартираи фурӯшӣ, як комната квартира, Соколни этаж, 38 квадрата. анае бошад дар Гипрозем, Борбад 93, шаҳри Душанбе. 170,000 меган, савдои соз дора дӯстон, 170,000 сомон. Техпаспорт дора. дом 6 этажа. ҳай хона дар подвал қарор дорад. перегородка, монтаж, свет, шкатур, стяжкаи пол, хулас кадагиай, суроға, пушти Деҳқонбозор, шаҳри Душанбе. 170,000 савдои соз дора. успед кунен, срочно савдо карда мешавад. ватсапшонда ҳозир занг бизанен, маъқул боша, барем биненеш. даҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ бо нархи 295,000 сомонӣ, 59 квадрата ҳай. анаи квартира хеле соз ғалтине ки 59 квадрат, 19 этаж, ду комната, ноҳияи Сино, Душанбе, 295,000. дар Зарафшон будааст. доми мастерок, доми бексабур, лифт надора, 19 этажа, лифт надора. хай ягон самолёт хати мебуре мефурӯенда. сумша додагиян, суми лифта вақте ки тайёр шавад баъд ҳаракат мекуненда. 295,000 савдои соз дора, 59 квадрата, духонага. бачако, лайкора монед, дар канал обуна шен. чизе ки боша роӣ кунед, мо реклама карда фурӯшта мегузорем. зинда бошен, шерои нар. раҳмат ки тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. Саудо ТВ ба пеш бо шумо бо фурӯши хонаҳои ҳаррӯза дӯстон.